خب سلام علیکم братва. ҳама касати инҷин хубен. خب баргузор мегардад айни замон розыгриши ҳафтаина ва дар ин ҳафтаина хеле ҳам навовариҳо ҳастай. Ҳамаира дар ин ҷо озвучит мекунем. Албатта ки навовариҳо аз тарафи хубишай. Якумаш мо ба хулосае омадем ки тақсим кунем 11000, 1,5 хеле не, ҳамада 1000 рубли. Ки ин кор ба мо имконият метавад ки чӣ хеле ки мо доштем ҳар ҳафта 5000-и, ҳамин 5000-ро дар 5 кас тақсим кунем. Но ин ҳафта ма бо хулосае омадем ки бо баъзе одамода як хубӣ кунем. Ира баъдан бо мегум. Баъзе одамое ки ба ин кори мо хеле ҳам хушҳол мешаванд. Но барои кора но беғарза и бо фикр накунем ки одамое ки победители мешаванд шуморашон кам мешавад. Барои он хотире ки мо аз сари бо як ҷои дига оловарӣ мекунем. Барои чӣ кам намешавад? Барои он хотире ки дар ин кори мо бо кушидагӣ буд аввали ҳамин ҳафта дар телеграм канали Parviz TV ки бо 5000 дига аз номи Parviz TV ма дар ин ҷо добавид мекунем, мешавад 10000 ки мо 10000-ро дар байни подписчикҳо тақсим мекунем. Лекин аз сари ҳамин 3000-ша аз номи бачаҳои бешари палангон, аз номи канали SM Шарипов, ҳама каса албатта ки шумо ҳам зид намебуроен, мо роҳӣ мекунем ба 7 барак барои чифир бачаҳода. Хай уз шахтон фаҳмидем ки чӣ гуна одамо ҳастанд. И дар ин ҷо бародарое ҳастанд ки дастоини мужикоанд ва медонам камам боша, не ки хай қувват ба тавоноӣ мегӯянд. Мумкин аст ки бо рӯзаш бишавад ки ҳамин кор зиёд шавад ва бо мо зиёдтар битонем ки ин кора бештар саҳмгузорӣ кунем, кӯмак кунем дигар бародарода. Яъне ки ҳозир аз 10000-ре ки мо дорем, 3000-ша мо дар 7 барак барои чифир роҳӣ мекунем ва 7000 дигаша бошад дар байни подписчикҳо, яъне ки 7 ҷой 1000 рубли. Хоб акнун ман мегзаронам камера ба пушт ва шумо мебинед чира экрана ки мо интихоб мекунем аз инҷа. Хоб ягон кас чӣ бироя гол шавӣ куна вообще мара биген шнавидестин мара? Ман қава хидм ба хидм гап назадиста бо шумо? Так, озма як касал кушум. Кани киви. Гап за киви шнавидести? беҳтарин оғоз мекунем агар нешнавидеста бошӣ. Хоб нигоҳ кунем бародаро. Правила чунин буд ки шумо хай медонед аллакай ма чандин бор уже гузарондестам, якум ҳафта нестай. Интихоб мекунем дар давоми ҳафта 7 ролика ва аз байни роликҳо худтон шумо интихоб мекунем ки комментҳоро аз байни кадомаш бигирем. Яъне ки победителоро мо дар асоси комментҳошон интихоб мекунем. Дар сайти рандомли мепартоем комментҳои видеора случайно интихоб мекуна. Мисол дар ин бозӣ мо 7 кас дорем, 7 каса интихоб мекуна случайно комментҳош ки баромад, правилаҳоро ки иҷро кардагӣ боша, правила чия? Подписатсия кардагӣ боша, лайк мондагӣ боша, комментари албатта ки айбаъди комментариёш интихоб мекуна, комментари наистагӣ боша. Ҳамин се шарта иҷро кардагӣ боша, случайно интихоб мекуна айбаъншон. Леки дар правила чунинае ки бо ман дар шумо интихоб додагӣ будам ки аз байни 7 видеое ки дар ҳафтаи гузашта мисол баромадагиай, чанд ҳаи ки набаромада боша, шумо худтон интихоб кунед ки аз байни кадом видеоҳо шумо бигирем. Леки дар охирон ҳафта ма чунин правила мондам ки ҳамин видеоҳое ки мо аз байнишон коммент мегирем, як талабот доранд. Яъне ки лайкҳошон бояд аз 1000 зиёд боша. Ва дар ҳафтаи пешина чӣ хеле ки ман дар видеои блогӣ нишонтон додам дар телеграм Parviz, дар ҳафтаи пешина, яъне ки ҳафтаи гузашта то сӯи қасд мо дар чӣ мондем, розыгришта мондем, яъне ки аз сӯи қасд исинаш ҳафтаи нав мешавад. Аз ина як хатоги ин духтар то наира, то ина буза, то бузора карочи, то бузора. А як хатои ба буз хеле ҳам ҷолиб мешавад. Як хатоги метавонад ки буз шавад. Хоб ва вақте ки мо агари хеле нигоҳ кунем дар инҷа
шумораи лайкора. ин ҳами видео танҳо метавонад ки вақташ расид ки далели биз будани ангулӣ ошкор шава. яъне ки фақат ана ҳамин видео дора чунин талаботи моро яъне ки иҷро кардагиай аз ҷиҳати ана лайкош чӣ хеле ки мебинед даиҷа болода 1800 лайк дора, 128 диз, 128 кас хай тарафҳои ангулӣ бидиан. Кстати касе ки надона авторо дизам дида метавонад, хай шумо дида наметавонед, лекин мо мебинем. Хоб, ҷолибии видеода чие ки комментош бисёрае, комментош хеле ҳам бисёрае. Хоб, ай мегирем, яъне ки медурем худи видео ва копировать мекунем ссилкаша, медуроем сайти рандомнимон ва хоб авторизация мекунем даиҷа. Ози ма авторизация мекунем ки биромадаги бо авторизация кунем ба канал бидурой. Хаб канта поён мекунем даиҷа, аккаунтҳои маро набинед дигароша. Так, хоб, авторизация кардем, мегузорим ссилкара, стартуем, рафтем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Старт. 1104 та коммент дора ин видео. 7 каса мо ҷой метиҳем, 7 каса 1000 рубли тақсим мекунем. барои кора кардан касе ки тамошо кардаиста боша, ма видео дар ютуб мепартом, шарт осонаи просто барои подписчикои худо мепурсанд ки барои блогерҳо не, любой одаме ки подписация кардагия лайк мемонад дар видео, коммент мекунад вай аллакай иштирокчиай. Мисол мегирем, ин одам супер нависагия, леки список подпискаш скрития. Мумкин ки подписация боша, мумкин ки набоша, ҳеҷ номаълумай, леки скрити кардаги ки ҳастай мо намебинем, мегзарем дига одамда. Агар ки ҳуй мешиду мо медиҳем ки подписация кардагия, аллакай соҳиби уже 1000 рубл мешид. Хоб, мегзарем дигашта. Я чихта аудио гирифтӣ мега, яъне ки дар видео ман намедонам ки чияй. Ма дар видео ростча гуфтаистам, биз бидани ёдам биромада нишон додистам чим чӣ гуфтаистай. Ва кстати бародаро, ин видео дар ютуб мебуроя, барои чӣ хотир шумо ғайрат намекунед ҳамин хел масъалаода. Телеграми ма кушода ку откритае, бидуред дар телеграми ма, ман шумода занг мезанам, тариқи видеовизов зангтон мезанам, қатитон як баҳс мегзаронем, як баҳси илмӣ ё ки як баҳси бародарона ё ин ки як баҳси дружеский, без разница чӣ хеле боша. ранги кумиротон ранги наё накунед, охи ғайрат кунед бироем. мисол ягон гап дорем боши беҳтарин ишам закрития спискаш. хоб, инаи одам якум шид, просто значок мондагиай, ҳеҷ кам навиштагӣ нестай, лекин муҳим онае ки ёдам подписатсия ва талаботи бозира вай кардаги иҷро кардаги. Хоб, мегзарем каналша даиҷа мемонем. Одам ҷои якум шид. Баъдан ма ҳамаи одамро рӯи хатоша бо дар телеграм мемонам. Агар касе ки дар ютуб тамошо кардаиста боша, баъдан видеора метавонем бидуроем победителҳоро бинед дар телеграм канал. Хоб, ҷои якум 1000 рубл рафт. иш подписаться нест, ям подписаться нест. Е закрытай. Шернар бро, ям закрытай. Не бисёр закрыто метавонам подписаться бошам, не ки закрытай. Ранг кинои води гиргон шуд, подписаться нест. Кто зал ангули, подписаться нест, ишам подписаться нест. Если больше попишешь, нест. Нари. Закрытие. Закрытие. Рӯйхати подписчикотона настройкотона кушоем бародаро. Мумкин ки дар ҳамин ҷамъ бисёриёш подписаться бошанд, лекин ба хотире ки шумо закрити кардагин ман шуморо намебинем подписчикотона ва гап надорам. Масалан бисёр комментариҳои хубай. Мумкин ҷои дуюм рафт. Хоб, ҷои дуюм рафт. Каналша ҷа мемонем.
видеои диюм. Так, Зимур тоҷика ганда карди гашти. Так, ма ине хеса комментария да ҷош ҷавоб метиҳам. Ма биз бидани инаи одама факт далелиш қатъи тасдиқу доказат кардагиам. ҳар як кадомет ки дар ҳар як соҳае гап мезанем, ранги кумиротон гап назанем. вақте ки сухан мегӯӣ, ба кун ҷавоб гуфтан дар кора. агар ки суханат факт далел дошта боша, кунут кушод намешава. агар бе факту далел гап бизанӣ, вақте ки бе факту далел гап мезанӣ, дилат ба кунут бисӯза. ёд бигирен ки гапа просто даҳан и забон устуғон надора. чизе ки ай пеш бурая гуфтан нагӣ. тоҷика пас накардай. ма инаи одама нишон додаистам ки чӣ гуна одамора видеое ки охиронош буромад дар бораи одамои машиникора пешбурд шай, қади машинико кор кардан шай, қади машинико договориться кардан шай, дар видеое ки нами ҳози нами видео рафтесай дар бораи биз бидан шай, ки чӣ хел одами хича. чӣ ба шумо иша фикр намекунед ки бародари намегӯиша ки бародари тоҷики хитата фурӯхтаисти хоин гуфта фурӯхтаисти ки ту медонӣ ки вақте одама хоин баровардан чӣ корш мекунанд. иша фикр намекунед на? дар ҷои ма агар дига одами простой мебуд, мегойданша. и маем ки да ҷавоб дода метавонам. иша фикр намекунед? и одам хатари шумоай, хатари ҷомеаай. ба ҷои раҳмат гуфтантон я кори ама кардаистам ки бояд следовать кунам. так, кай муҳаммад алло нигоҳбон боша. хоб, ҷои сеюм рафт. так, якум, дуюм ва сеюм. сеюм рафт. саломат бош брат, шуморам алло нигоҳбон. гафот 100% натури рост. гапат нест. салудака ба пеш. хай одам мефаҳмем, деги мефаҳма. хай дидем ай хотири дизлайкош чанд касе хай байни 90 чанд ҳазор 100 чанд одам дизлайкай ки ам қадар тарафдор ки ам ба фикрам ки аму дуруни кургоҳи худшонан одамое ки мазгиҳошон аллакай шуштагӣ. онҳо одам намешаванд, ишкамҳо. ана ма бародаро гапам дар бораи одам шидани ино нест. коре ки ман мекунам барои фаҳмидани шумоа ва барои инем хе одамое ки ҳозир якта баромад ки намефаҳманд фисёравно тарафдорӣ мекунад. ҳама ҳаракат мекунам ки то последни одама бифаҳмононам. одаме ки тамоман хеле погизае хеле думдумае вабше намефаҳма, ман даъватш мекунам бироя хати ма гап зана мефаҳмонамша. ё ки мефаҳма ё ки мефаҳмонамаш. дигар роҳ надорад. шерпаланг ба пеш, саломат бош брат. пад вақти 18 сумои машита хӯрдан бизнес кардан бо ба гуфти худшон ҳоҷӣ. охи чизи ростае масла одами мефаҳмдаги мефаҳма, лекин ҷоҳилият всё-равно ҳастайку. ба пеш Шарипов, саломат бош. лайка биҷи қисағира. боши то ба 100 расем. пас накуншон брат, пусть ҷавобтан мужик. естественно бояд ҷавобган бародаро. михели гап ёд додан дар кораи омӯзондан дар кораи одамода ки бе факт гап назананд. вақте гап мезананд бояд ҷавоб гуфта битонанд. ҳозир ҳам хешидаги одамо ки мардагарӣ да мардак намонда дигар. ҳамин чизе ки айдаашон мебурояд гуфтаистиян. вай фикр надорад ки вай ҷавоб гуфтан дорад. вай фикр надорад ки далел дар кораи барои гапа гуфтан. ҳаз дар прямой эфир даъватш кардагим, мегӯм далел қати гап зан мегӯяд ки ма фактра куҷо мекунам. чӣ хел факт? получается ки чизе ки айдаанат бурояд бояд гуфтан бигирӣ? не, конечно. гап бояд асос дошта бошад.
дар аудиторияи баақл уже худаш ҳамаи факте ки мехеза мегӯяд ки мада факт наёр, мада факти дар кор нест, мега мада далили дар кор нест. Аудиторияи баақл бояд ҳамиҷа бихеза бига гӯш ки чӣ гуфтеси ту стоп кидани маминда ҳамиҷа дар асоси чӣ ту далил дар кор нест. дар куҷо дидаи сухани бедалила? так, ҷои чорум рафт. инами намудам ту мужикша бубуро телеграммада қатима гап зохӣ. бубуро қатима гап за мардагори. так, ин одам ҷои чандум даиҷа? хуб, якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум ҷо рафт. ду тай дига ҷо мондак бардору мерем. так, иҷа комментария лангуриро хондагиай. ишам рафт. Як ҷои дига мондам. 1 2 3 4 5 6 ҳафтум ҷо. Як тай дига ки мебуромада боша. Насиби кида боша. Як касари дигари охир. тӯҳмат мекунад, таваккалш ба Аллоҳ бигзор, ҷазош Аллоҳ тия, бас кун, безор кардем ба ҳамаи ҷангтон. тӯҳмат мекуна, бояд ҷавоб бига. тӯҳмат мекуна, шумо ин одам палидай дар байни шумо, дар байни ҷомеа, зарари ҷомеа, хатари ҷомеа. бояд ира рост кунӣ, бояд ира бихезӣ бигӯӣ ки ту тӯҳматгари дурӯғгӯи шайтони дар хонатон агар ин корро кунӣ, дига гап. Ту не ки дар байни ҷомеаи, ту ба ҷомеа таъсир мерасонӣ. ё кунта биҷиқ бас ки тӯҳмат карданта, ё ки иди нахӯй. ин хеле дар куҷоае ки ҳами дидагием дар ягон ҷо ки ҷинояткорро бигӯянд ки хай ҷинояткора, хай ба Аллоҳ биспорен ша. Мешавам хеле. ҷавобу саволша назди Аллоҳ да алоҳида мега. Не ки дар иҷа бояд бо ҷавоб бига. Так, мехонам хелеоша бардорам, ахмда интересная. Бас кунен тоҷикора якумаш ки ту тоҷикнависиро ёд бигир. Тоҷикора шарманда кардаи ин чӣ ҳола ютуба фақат барои тоҷико кушодан ин чӣ шармандагист. Чӣ шармандагӣ? Чира бас кунед? Охи паат аввал ту рав бихун аввал. Калимаи ту тоҷик мегӯӣ, хута калимаи тоҷик навистана тарзи правилнаш аввал ёд бигир. Баъдан мантиқа биомӯз. Мантиқ яъне ки чӣ? Ту маънои ҳамин ҷумлаи ту дар ҳамин ҷумлаи ту чӣ смислай, чӣ маъное? Ки кира шарманда кардаӣ? Ки чира бас куна? На мантиқ, на мазмун. ҳичи. Рост бародар Эсем Шарипов, ту метавонӣ иёра бишканӣ, иё тура тӯҳмат кардистан. А як тараф нахӯй қатъӣ иё сарта вайрон мекунӣ. Ту як одами басаводи бесаводоро мон чӣ қадар ҷакидан гиранд. Гапа аз як тараф туғрия бародар, лекин аз тарафи дигар гап дар чие ки ино дар байни ҷомеаанд. Агар ки дар хонашон и тупоишона и бизишона дар хонашон кунанд, бизиша ба тарафи додараш ба падараш кунанд, и проблема нест. Лекин ино дар байни ҷомеаанд. Вот гап дар чие? Ино таъсиршон ба дигарон мераса. Ин ҷай гап.
баъди охирон одама ёфтам бародаро, ман ҳар ди кадри компютерам запис шидесай қатъи телефон ҳар як ҷоя мекунам, баъдан бо мепартомша дар телеграмаму ютуб дар мессеж, то ягон касе ки баъдан пропустит кардаги боша ё ки эфир дар дер омада боша, по-любому шумо мебинед. ин масъалашда беташвиш бошед. не бас накун Шарипов, чӣ хеле ки гуфт оста ки дарда буфаҳманд ранги пай рамзия бону нолиш када бираванд. оли давом дора, оли нав тасдиқи бизиш биромад, оли тасдиқи хиёнаткориш ҳастай, оли бисёр тасдиқҳо ҳастай. ман хеле интизор шидам ки мақсад як ғайрат ҷамъ мекунад, мебирояд, иқрор мешавад ки тӯҳмат кардагиай, ки дар эфир биромад издеватса кард, грех бирафт. баъд биромад атак ин далило чандин моҳае ма доштимшон, ҳамон вақт метонистам бирорум, лекин шанс мегам, шанс додан давлад. не ки охирон победитель хеле ҳам вай шидам, грезӣ шид. бача охирон победитель ты миёё ки ман бигирам бирам, ман мисметра. омад. Марам ина камен навистам, яке мебирам. Тасаввур кунем. ҳамин суханат агар ба фикрам ки ҳамин суханат намегуфтӣ, чум намебиридӣ. хоб, биромад ҳафтум победитель, яъне ки чӣ хеле ки мебинин, якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум, шашум, ҳафтум. хоб, бо даже видеорам партофта будай. хоб, то ҳафтум победителя омадем. Табрик ҳама одамоеро ки бариданд. камтар пас видео мебироя, бо видеои ҳами запис дар телеграм канал ва баъдан дар ютуб мепартомша. чӣ хеле ки медонен, мо доштем дар ин ҳафта 5000 не 10000 рубл. барои хотире ки 5000 дигаша бо Парвиз ТВ хуш кард. мо аз номи Парвиз ТВ дар шумо тақсим мекунем 5 таи дига бо плюс, лекин аз сари 10000 мо 3 таи дигаша чифирпулӣ ҷидо кардем барои бачаҳое ки ҳамроҳии мо ин хел гашту гузор карданда имконият надоранд. хоб, ба хиёл мекунам ки хеле ҳам фикри хуб ба ин масъалаша фикр кардан, барое ки бачаҳое ҳастанд дар ҷо ки хеле ҳам бачаҳои мужикои зуранд, лекин имрӯз мутаассифона мо чунин имкониятҳо дорем ки нафас кушодтар бигирем, а оно не. хоб, барои ин хотир 7000 байни шумо тақсим шид, барои ин хотире ки 3 таигаша мо усу ҷудо кардем. як бор дига табрик ҳама каса. то видеоҳои дига, то эфирҳои дига бошен.